аз фарҳанги истифода то таҳаммулпазирӣ корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ чиро бояд донанд? Сад аҳамият надоҳам суол, барое ки ҷавонои ҳозира тамошо мекунанд, уҷа мафкураи саршон ҳамеша қабул. имрӯз фазои маҷозӣ ба майдони бузурги муошират табдил ёфтааст. дилхоҳ шахс ҳар чизеро меписандад ба шабакаҳои иҷтимоӣ мегузорад, фикрашро баён мекунад, савол медиҳад ва назари масъулеро пурсон мешавад. шахсоне пайдо мешаванд ки дар зери ҳамин гуна маводҳо таҳқиру дашном менависанд. имрӯз бояд ҷомеа ҳамин маводҳоро чӣ гуна қабул кунад ва бархе кӯшиш мекунанд ки ахбори саҳеҳро дарёфт кунанд, аммо гурӯҳи дигар ахборро насанҷида ба гурӯҳҳо мекоранд. яъне ба назар мерасад ки на ҳар истифодабарандаи шабакаҳои иҷтимоӣ аз фарҳанги он бохабар аст. он чӣ оқибат ба кор меорад? мутахассисон корбарони иҷтимоӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ назар доранд? назари шумо нисбат ба пахши маводҳои таҳқиркунанда, бадномкунанда дар шабакаҳои интернет, масалан фейсбук, ютуб чӣ гуна аст? Масалан ба худам аҳамият наметонам хеле чизора, тамошоро ҳам намекунам. Назарам ҳам дӯстӣ намегирад хеле чизора. Хай ба ҷавонон хабусанем ки масалан давлати инҷо ором буде, сулҳу ободӣ аст. Сад аҳамият надоҳам суол, барое ки ҷавонои ҳозира тамошо мекунанд, уҷа мафкураи саршон ҳамеша қабул мекунанд. барои ҳама хубаш тамошо накунанд беҳтарин мешавад. Аҳамият надоҳам. агар ба чунин маводҳо рӯбарӯ шавед чӣ кор мекунед? ба дӯстон мефиристед ё не? Не, албатта. Чӣ дар кора? Як чизе ки ба дӯст роӣ мекунӣ вай ба фоидаи ҳамон инсоният бошад. оё шумо ба асоснокунӣ чунин маводҳо бовар мекунед? Албатта не. саломат бошед. як савол доштам доир ба истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ. шумо истифода мебаред на инстаграм, фейсбук, ютуб. агар зинда бошед назаритона гап занед доир ба истифода. масалан шумо ягон пост, ягон маводҳое ки таҳқиркунанда, бадномкунанда, мисол ягон каса бадном мекунанд, таҳқир мекунанд, шумо чӣ вокуниш нишон медиҳед? шумо чӣ кор мекунед ҳамон вақтида? тамошо намекунед, на? баъд ҳамона вақте дидед ягон дӯст дар фейсбук, инстаграмдаги поделиться мекунед дар вай? Не ҳа? чӣ гуфтани ҳастед доир ба ҳамин истифодаи ҳаминҳо? чӣ бояд кунанд ҷавонҳо дигарро? ассалому алайкум апас. Илбек Саид аз газетаи Тоҷикистон. як савол доштам апа доир ба истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ, масалан фейсбук, инстаграм, ютуб назари шумо чӣ аст? масалан баъзе вақт маводҳоеро пахш мекунанд ки бадномкунанда, таҳқиркунанда ё хусумати милливу иҷтимоию динӣ дорад, мазҳабӣ дорад. ҳамин назари шумо доир ба истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ? шабакаҳои иҷтимоӣ дурад агар зид набошед мо аз газета ҳастем, аз сомона дорем, ба камера ҷавоб медиҳем. камера не хамхе назар куна гап зад. дар шабакаҳои иҷтимоӣ маводҳое ба назар мерасанд ки таҳқиркунанда ҳастанд ё бадномкунанда ҳастанд, ё маводҳое ҳастанд ки хусусияти хусумати иҷтимоӣ ё миллӣ ё мазҳабӣ ё динӣ ё маҳалгароӣ доранд. доир ба ин боз шахсоне пайдо мешаванд ки дар зери ҳамин гуна маводҳо таҳқиру дашном менависанд. имрӯз бояд ҷомеа ҳамин маводҳоро чӣ гуна қабул кунад ва бо он чӣ гуна вокуниш нишон диҳад? аслан новобаста аз он ки ҳамон нафаре ки ахборотро мехоҳад хоҳ ба вай маъқул мешавад ин маълумот, хоҳ маъқул намешавад, бояд дар шакли таҳқир бояд чиз вокуниш нишон надиҳад. бигзор вай норозигии худро баён кунад, аммо чӣ хеле ки набошад вай бояд аз таҳқиру аз бадном кардану аз баъзе чизое ки дар байни мардум хусумати миллиро пайдо мекунад ё хусумати маҳаллиро пайдо мекунад истифода набарад. албатта вақте ки бесабаб шумо як нафари дигарро таҳқир мекунеду масалан гирем обрӯи вайро паст мекунед, бояд шумо ба назар дошта бошед ки ҳама чӣ беҷавоб намемонад. ва он нафароне ки масалан гирем дидау дониста ба ҳамин кор даст мезананд, бояд аз тарафи мақомоти дахлдор ба ҷазо дода шавад. он бештар сокинон ба кадом расона ё кадом маводҳо бовар кунанд ё саҳеҳияти маводҳоро аз куҷо дақиқ намоянд? акун нақд мешавад ки аз тариқи чи сомонаҳои расмӣ онҳоро бояд дастрас кунанд. сомонаи расмӣ ба ҳар ҳол боз нисбати он ахбороте ки барои мардум пешниҳод мекунанд ҷавобгӯ ҳастанд, аз ҳамоно дастрас кардан беҳтар аст. аммо вақте ки аз тариқи расонаҳое ки он қадар масалан гирем чӣ гӯем як мавқеи расмӣ надоранду ва боз ба ягон хотир ташкил шудаанд, аз онҳо дастрас кардан камтар шубҳаовар аст. ҳоло мушоҳида менамоем ки майдони истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ
то рафт васеътар мегардад. Ҳар лаҳза корбарон постҳои гуногунро дар шабакаҳо мекоранд. оқибати сухани гуфтаашонро ки баъзан дар он бӯи хусумат, таҳқир ё маҳалгароӣ ба назар мерасад, фикр намекунанд. Аммо ахлоқ бояд меҳвари асосии гуфтугӯ ё навишт дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва зери шарҳҳо бошад. Агар хонанда ба чунин хабарҳо ҳам рӯбарӯ шавад, лозим аст ки такя ба манбаъҳои эътимодбахш намояд.